ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ 01. Имрӯз числа 24 сентябри соли 2025 сол ҳар як хонаҳои қабул кардем, заминҳои қабул кардем, квартираҳо, аппаратҳо қабул кардем, пешкаштон мекунем, рекламаш мекунем, тамошо кунем бачаҳои азиз. Баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. Рекламаш мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. ҳаракат карда хонаҳотона, заминотона чӣ молу маҳсул боша фурӯхта битем дар кӯтоҳтарин муддат. Лайкҳоро бимонед, дар канал подписатсия кунед. Ҳамин навориши дора бачаҳо. Лайк дора, поделитсия дора, подписатсия дора. далчи хонаҳоро сабр кард то охир тамошо кунед. ман видеоро хушрӯ мехонам. ҳар як хонаҳоро ҷобаҷо карда, хушрӯ карда монтажшон кардагим. адресҳоро мефаҳмонам. фақат сериёзи харидорӣ оиди ҳар як хона соҳибмулкҳоро занг занед. навора сабр мекунед бачаҳо. бародарое ки дар Московский област кор мекунем, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорем, хоҳиши ба ватан равон кардан дорем. ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сол ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳои азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳои азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. бародарои муҳтарам, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдати Бостонӣ. мардуми Ваҳдат тамошо кунед. одамое ки аз Ваҳдат хонахар ҳастед, пас видео барои шумо. 5 ҳуҷрага 3 сотих замин гирду атроф маҳкам кардагӣ дар шаҳри Ваҳдат дар Аманал қарор дорад. ҳавлӣ дар тарафи роҳи Аманал баъди Сешанбе бозор. аз Аманал то хона 6 километр роҳ масофа дорад. ҳавлӣ ҳамин ҳолат яъне ки 3 сотиха ташкил метиҳад, 5 ҳуҷра дорад, об свет ҳастай, документҳо ҳама ҳастай, нағзай созай. хоб кухни калон дора, ҳоҷатхона дора, вана дора, берунда дора. маълумоти пурра, рақамҳои WhatsApp, Telegram дора. метавонед аз уми канали Саудо ТВ пирсон бишем бачаҳо. шумо хоҳиш кардем, ман навор кардам. ман хоҳиш мекунам лайкҳоро монед. одамое ки тамошо мекунед хушобаҳолтон, лайкҳо қатъи поддержка мекунед, далчи тамошо кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Вахш дар районаш қарор дорад. ҳамин Саудо ТВ дутаай, Саудо ТВ ва Саудо ТВ 01 ки ҳар рӯза пашти дар ду канал навор дорем. хонаҳотонро роӣ кунед, реклама карда фурӯшда бигзорем. раҳмат ки бовар мекунед, тамошо мекунед, подписатсия мекунед, роӣ мекунед хонаҳотонро. иншоалло бо дастгирии мардуми сарбаланди тоҷик хонаҳоро савдо мекунем. хона намехарем, як талайк монед, иншоалло ба дастгирии шумо мешавад савдо. хона назди ҳавлигӣ дар райони Вахш 6 сотих як хона 150 000 нарх. 3 рақам мегзорам, маълумоти пурра бигиред. мактаб 10 минут роҳ масофа дорад пиёда. масҷид камтар дурай, магазин, балниса 10 минута роҳ. ноҳияи Вахш дар районаш қарор дорад. ихеле нархҳо дӯстон редка мешавад. ҳамон иншоалло дар канали Саудо ТВ 150 000 сомонӣ. боз маълумоти пурраша бигирем бачаҳои азиз. вақте ки хона роҳӣ мекунед, хонаҳотона ҳамин телефона баракӣ бигиренда, хушрӯ навор кунед, начаспонда, бисёр наҷибонда роҳӣ кунед. иншоалло рекламаи фасонаш мекунем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз Ҳисор хона хоҳиш карден, 165 000 сомонӣ. 4 ҳуҷрага 8 сотих замин маҳаллаи Болшевики шаҳри Ҳисори Бостонӣ ба қарор дорад. срочна фурӯшӣ. маҳаллаи Болшевик аз район тарафи раҳи шаҳри нав. 8 сотих замин дорем мега. мошинам боша қабул мекунем. алиши болои Сумбутан. харидори сериёзи занг занед. иншоалло хушрӯ муомила мекунем. ба як муомилаи соз хонара савдо мекунем. 165 000 сомонӣ. харидори сериёзи хушрӯ муомила дорам. мактаб, масҷид ино уқад дур нест иншоалло бачаҳои азиз. ҷои сумгириш 165 000 сум. камтар савдо мекунем. бисёри баъд арзон намешавад. ина маҳаллаи нав обод шудааст бачаҳои азиз. мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ равонкардагӣ.
ҳатто заминам хоҳиш карден заминро мекунад. Гуфтестам бачаҳо комментар якнен. Аммо одамои доштагӣ комментора мехона, мебина ки талабот астай, баъдан мо дароӣ мекунам бача азиз. вобаста ба талаботи шумо. Замини фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ваҳдат, 6 сотиқ замин, бетон 12 ба 8 рехтагӣ тайёр, нарх 230 000 сомон. Муомилаи соз дора. Рақамҳои дастӣ WhatsApp рӯи экран мебарояд. Боз маълумоти пурраша бигирен. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан бачаҳо азиз. кадомитон хона рӯй мекунед, мо гарантияи савдо наметем бачаҳо. ҳаст хонаи савдо мешавад, ҳаст хонаи савдо намешавад. иншоалло ин тараф аз тақдир вобастагӣ дорад. мо ҳаракат мекунем ки сабаби савдошавии хона, замин, квартира бишем иншоалло бачаҳо азиз. чунки наворои моро мардуми хонахар ҳаррӯза тамошо мекунад. ба медан ки Саудо ТВ кай хонаи арзон рӯй мекунад, мо бихарем. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. идоми мо хонаи мо дар 8 этаж қарор дорад. дуҳуҷрага ҳолати коробка 47 квадратный метр бачаҳо азиз. ноҳияи рӯдакӣ сомонида қарор дорад. 235 000 сомонӣ нарх. рӯдакӣ пеши бозори Сафина. дом 10 этажа, хона дар 8 этаж дар ҳолати коробка. инами дом мо далши кори фасад иншоалло мера бачаҳо азиз. занг занем бигем ки аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Саудо ТВ 01 Саудо ТВ фарқ надорад. фақат аз мо 235 000 сум нарх. агар рафта хонаҳотона дӯстон худмо навор кунем ку хеле бо зури бар мешавад, чунки вақти мо аз пеш навор кардем хушук карда рафти видеода мефаҳмонем хона киҷода кадом тарафай, киҷода масҷидай, киҷода мактабай, киҷода мисол бозорай, ҳамаша хушук карда пешкаши харидорӣ мекунем. талаб кунем рафта аз пеш видео кунем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат будагӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки худам видеош кардам бачаҳо. маълумоти пурра, видеои тоза дар канали Саудо ТВ адели мондагӣ бачаҳо. ин канали мебинед Саудо ТВ 01. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат пеши бозори Болода қарор дорад. дом 10 этажа, хона дар 9 этаж қарор дорад. духонагаи 48 квадратный метр. 250 000 сум нарх. шикатур кардагӣ тайёр. пеши бозори боло, гардиши чияйку роҳи Файзобод аму тарафо бачаҳо азиз. беҳад ҷои зура, ҷои ободай. рафтам дидам, бовар кунед, гарини ҷои зурай. рақамҳои WhatsApp дастӣ мегзорам, занг занед. мактаб, масҷид, магазин ҳамаш 100 метр дур. пешашта пятёрочка ҳастай. хуб банкҳо ҳастанд. Амонат банк, Эсхата, ҳумо дигаро. ина тамошо кунед. раҳ диден? раҳи калон ина бозор, ина мардум, ҳама хулас ҷои ободай. занг занед. 250 000 ака просто мега дар Германия зиндагӣ мекунам, ба ҳамин хотир мада ҳамиҷа пака дар кор нашидестай савдош мекунад. 250 000. дӯстон, оё ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ки нестай? дар 9 этаж 48 квадрат шикатур кардагӣ, тапа тайёр, тиреза часпондагӣ, дарахтон мечаспонем бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғд, якҳуҷрага, 3 этаж, 38 квадрат метр, ремонтҳо фасони хушрук кардагӣ. ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, посёлкаи Сталинскойда қарор дорад. 215 000 сум нархш. хеле нархҳо редка мешавад бачаҳо. мактаб, хуб Садик наздикишта қарор дорад. якхонага, духонага кардагӣ. овсвет пасяни ҳастай. 215 та муомила каму беш дора. аз уми канали мо дӯстон метавонед муроҷиат бикунед. баъдан тарафи дасти чап лайкҳо мондагӣ. ба ҷои шумо бошум ҳозир лайкҳоро мемонам. намедонам нафарои ҳастанд ки лайк намеонад, дастгирӣ намекунед. хушо ба ҳолтон бачаҳо. навор баҳри шумо ҳай, ба манфиати мардум ки аст, ҳадди аққал саҳмотонро гузоред. ба як лайк беҳтарин дастгирӣ мешавад. ҳаштумин халаденики фурӯшӣ. тамошо кунед. халаденики фурӯшӣ беӯ астае ки нархш гарини қиматай акада сум дар кор савдош мекунад. фурӯшӣ. адрес 112 микрорайон, 15 000 сум нарх. ин халаденик бачаҳо барои магазинои калон астку, колбаса, гӯшт мемонем барои ҳамоай.
калонай фасони хушту 15000. одамое ки мисол магазино дорен шояд шумо фаҳмед ина нархаши 15000 сум кам беш муомилаи соз карда мешавад. ду рақам мегзорам ҳамроҳи соҳиби халданек чахчах кунем. просто акада сум дар кораи савдо мекунаш. лайкора монен, подписатсия кунем бачаҳо. чизе ки дорен дар WhatsApp дар аввали видео WhatsApp ма мондагай муроҷиат кунем. дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегзорем бачаҳо азиз. халдан юқа кунаи нестай ҳамиқа ки камтар кор кардаги состоянии беҳтарин чотка состоянии занг занем бо далчи хитон ҳамроҳи акад чахчах кунем. акада сум дар кора. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом бошад дар регари пешина, хоб шаҳри Турсунзода, 1 микрорайон. дуҳуҷрага квартира 8 этаж 62 квадратаи. ду ира 3 ҳуҷраи фасона мешавад. хоб ду ҳуҷраи калонш кадан срочно дом қариб бучидаги пула бой мондагиай. бародаро беҳуда занг назанед. фақат одамои серьёзни ванаш кафел чихеле ки мебинен ҳамин ҳолат кардаги хонаҳо шпаклёвка кардаги падабои тайёр даро часпонаги трезо часпонаги 225000 сомонӣ нарх. 1 микрорайони шаҳри Турсунзода, регари пешна бача азиз. наворот чихелай арзонан қиматан хонаҳо чихел шидесай. видео маъқул шид ё ки нашид фикротона комментария кунед. лайкотона бачаҳо пабратски монед. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯши шаҳри Ваҳдат. дар шаҳри Ваҳдат дар пеши Ситора ира худам навор кардам. як 3 рӯз пеш бачаҳо пешкаштон кӯесем тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат пеши Ситора назди бозорчаи Гулистон, 6 этаж, дом 7 этажа бача азиз. духонагай 49 квадратный метр, 340000 сум арзишаш, боз кам беш савдо карда мешавад. дидесен инами ҳолат тиреза прямо берун. мактаб, масҷид, магазин ҳамаш где-то 100 метр дур мега соҳиб мулк. ду хона, айди тараф ду хона, иҷа ҳоҷатхона, барш кухни, аз ду тараф чап рост хонаҳои фасон кардагӣ. срочно 340000 сомонӣ. кредит намешавад. алиши вариантора пешниҳод кунем. шояд ки маъқул боша алиш кунем ба хонае ки дар душаме боша болои сум метан. хонатон қимат боша болои ака сумтон метия бачаҳо. ин марамат маълумоти пура оиди квартира хитон занг зад бигирем. бачакҳои азиз, 11-умин квартираи фурӯшии арзонак. арзон бид даахир мондем. сабр талхас меваи ширин дора мега. 600000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе дар гипразе маҳаллаи Навбаҳор дуканечкаи маршрути 58 маршрути 6. у тараф пахтакор, и тараф маҳаллаи Навбаҳори 2. домо беҳад бисёрай. ин хона дар лаби роҳи калон қарор дорад. дом 6 этаж, хона дар 6 этаж. мансар не бачо, мансар несай. проекти беҳтарин кардагӣ. дохил ба хона мешавем. прямо чап ду тараф дасти чап мешава ҳоҷатхонаву баня, ростакӣ мешава кухни, баъдан бо тарафи дасти чап калидори калон мешавад. чихеле видео тамошо кисен. тирезаҳои хонаҳо ҳама роҳи калона нигоҳ мекунад бача азиз. хонара где-то як 2 соҳ пеш ремонт кардан, 2 ё ки 3 моҳ пеш ремонти фасониш кардиян. 600000 чорхонагай 85 квадрат. як хонаш 7 ба 3, як хонаш 5 ба 3, ду хонаш 4 ба 3 ай. ина марамат маълумоти пураша бигирем. бачаҳои азиз, боишай ҳаматон пабратски лайкора монен. ҳамин навори мада лайк бисёр боша гарани хирсанд мешам. бо далчи хонаҳои арзон мемонам. баъдан дӯстон фикротона комментария кунед. аз куҷо чанд квадрат чанд сотих хона замин дар кора нависен. рақамҳо барои реклама мегзорам. дар аввали видео дар охир мегзорам. муроҷиат кунед. чизе боша мо реклама ка фурӯшта мегзорем. зинда бошед. рамат ки моро ҳар рӯза бачаҳои азиз тамошо мекунем.